پس از استعمال قهوه و انمی شیرینی با سول عزیز ما باز هم به هر کدوم شما سلام عرض می‌نماییم از پایتخت جمهوری تاجیکستان. گروه اجرایی برنامه یک روزی یک شخص باز هم به همین شهری زیبا منظر تشریف آورد. البته قدم رنجان نمودن ما با این شهری بسا زیبا بسا دلنشین بیهوده نیست، به اساس نیست، زیرا امروز ما تصمیم گرفتیم که با فرارسی عیناً انمی صوفی با باز هم کار را آغاز نماییم. امروز خواستیم از روزی نفر معلومات دهیم که میتوان گفت خیلی جوان است، ولی نوبسته به این برای به دست آوردن موفقیت خیلی تلاش ورزیده ایستاده است. میخواستم اسم و شرفش را گرد زبان آورم. جهانگیر ظریپов، فرزندی هنرمند شایسته جمهوری تاجیکستان پرسن مراد ظریپov و دوستان عزیز و ارجمند، به شبه گفته میتوانم که فعالیت بردن در جاده صنعت امروز بس و دشوار است، ولی به همه این نگاه نکرده او فعالیت برده ایستاده است. او در دل نقشه و کارهای زیاد دارد. امروز میخواستیم حیات پسی پردگی او را طریق عیناً همین برنامه ورق‌گردان نماییم. امیدوار هستیم که او را دریافت می‌نماییم. امیدوار هستیم که ما میتوانیم از روزی جهانگیر ظریپov به شما عزیز معلومات دهیم. اگر شما آماده باشید پس ما آهسته سوی مکانی جهانگیر ظریپov میرویم. بار دیگر به همه شما درود از پایتخت جمهوری تاجیکستان. ما برنامه را آغاز می‌نماییم. دوستان عزیز، نهایتاً ما به سراغ قهرمانی برنامه امروز حاضر شدیم و من بشبه گفته میتوانم که اگر جهانگیر نسبت ما معلومات پیدا کند میدونید در حیرت میافتد. من بشبه گفته میتوانم که او امروز ما رو انتظار نیست و انتظار نبودم. نمیدونم که ما رو چگونه قبول میکند. به هر صورت این رو وقت نشون میدهد. دوستان عزیز، اگر برای شما یک روزی جهانگیر ظریپov شوق‌آور باشد پس برنامه ما رو همراهی نمایید. تماشاگران عزیز، ما در داخل نقلیات جایگیر شدیم. مقصد اون است که ما رو نبیند و نسبت برنامه ما معلومات پیدا نکند. ما تا برآمدن جهانگیر ظریپov انتظار هستیم و فکر میکنم که امیدم دارم که او میبراید و روزی خود را آغاز می نماید. тамошобинони азиз, мисли шумо барои ман ҳам як чиз шавқовар аст ки вақте ки ҷаҳонгир моро мебинад табассум мекарда бошад ё ин ки ба ғазаб меояд. бешубҳа гуфта метавонам ки ӯ дар ҳайрат мемонад, зеро ки интизор нест моро аз мо, ҳоло хабаре надорад ва ҳар вақте ки мо ба душанбе меомадем албатта бо ӯ во мехӯрдем, суҳбат мекардем, дӯстигӣ доштем, вале ӯ дар ҳақиқатан ҳам дар ҳайрат мемонад аз оне ки мо ба ӯ чизе нагуфтем ва бе иҷозати ӯ барномаро оғоз кардем. иҷозатро бошад албатта дар рафти барнома аз худаш мегирем. умедвор ҳастем ки зиддият баён намекунад. боз ҳам инро албатта вақт нишон медиҳад.
тамошобинони азиз, мо аз он дар ҳайрат ҳастем ки қаҳрамони барномаи мо ба куҷо омад. хуб, аз нақлиёташ фаромад ба касе занг зада истодааст. инҷо хонаи ягон дӯсташ бошад. киро интизор аст қаҳрамони барномаи мо, мисле ки мо ӯро интизориҳои зиёд кашидем. вай ҳам касеро интизор аст. хуб, касе баромад аз хона. салому алейк. белу каланд барои чӣ лозим бошад? ин навбат онҳо куҷо омаданд? хуб, мо албатта ки бо маром пайгирӣ менамоем, зеро мақсади мо маълумот додан аз як рӯзи табиӣ Ҷаҳонгир Зарипов аст. тамошобинони азиз, онҳо ба як ҷое омаданд ки метавон гуфт тааҷҷубовар аст. мо мехоҳем муайян созем ки бо кадом мақсад инҷо омаданд. аслан имрӯз рӯзи шанбе нест ки бигӯям барои шанбегӣ омаданд, яъне барои тозаву осуда намудан. хуб, мо бозам то баромадани онҳо интизор мешавем ва мақсади асосии мо ба навор гирифтани рӯзи табиӣ Ҷаҳонгир Зарипов аст. тамошобинони азиз, сад афсӯс ки ҳанӯзам аз қаҳрамони барномаи мо дараке нест. агарчи мо аз интизорӣ каме хаста гардида бошем ҳам, вале мо дигар чора надорем. чӣ хеле ки худи шумо огаҳ ҳастед, ҳанӯзам аз қаҳрамони барномаи мо дараке нест ва мо маҷбур ҳастем ки ба анҳамо хонае ки чанд лаҳза қабл қаҳрамони барномаи мо ворид гардиданд, мо бояд ана ҳамон дарро бикӯбем ва бигӯем ки имрӯз чӣ мақсад дорем, зеро ки вақт рафта истодааст. шояд онҳо бегаҳ мебаранд, шояд ки умуман намебаранд имрӯз, шояд ки кори зиёд доранд, шояд аз сабаби доштани кори зиёд. чӣ хеле ки гуфтам, мо маҷбур ҳастем ва ин навбат оҳиста меравем, ана ҳамон дарро мекӯбем ва мақсаду ҳадафро баён мекунем. намедонам ки Ҷаҳонгир Зарипов моро чӣ гуна қабул мекунад. рости мо маҷбур ҳастем ки ана ҳамин дарро бикӯбем, зеро ки чанд лаҳза қабл қаҳрамони барномаи мо вориди айнан ана ҳамин хона гардиданд. рости дили ман хеле ва хеле дардтапиш аст. намехоҳам ана ҳамин дарро бикӯбам, вале маҷбур ҳастам, зеро ки вақт рафта истодааст. ассалому алайкум. ака шумо аст? саломатон аст? мешавад. ака камерата бикиш, чӣ гапае, ман нафаҳмидам. не, шумо ҳайрон нашавед, мо аз телевизион. як дақиқа. ака камерата бикиш, ба гап мезанем. майлаш ки хато кардаги боше ака. не, албатта мо хато накардем. як дақиқа мумкин аст? як дақиқа. ҳам камератон киши ака, ба гап мезанем. майлаш, аки Ҷаҳонгир барои мо лозим ҳастанд. як дақиқа мумкин? ака Ҷаҳонгир,
медонам ҳар нафаре ки камераи моро мебинад албатта дар ҳайрат мемонад. ای کامera کتی اومدن منو میدون کلیپ میکنن چیکار میکنن؟ ассалому алайкум. шумо аст саломатон аст монда набошед. фаҳмидем ки ин қадар серкор ҳастед барои ёрдам омадем. Агар сари вақт омадед дӯстон, сари вақт омадед. мешавад навбати мо ҳам расид чи а? бале ман фикр мекунам ҳоҷат ба муаррифии барнома нест. бале аллакай ман фаҳмидам. дарои чун сари вақт омадед дарои дӯстон. ёрдамчӣ лозим буд. рӯзи як шахс ҳам бале ҳамон барнома камтар не ки як вақте омаде ки мо инҷа ҳам ман бисёр кор кардистем мо дӯстон. чел меша ёрдам метӣ а? бале ҳам ёрдам медим ва ҳам пеши худ мақсад гузоштем ки як рӯзи табиии Ҷаҳонгир Зариповро ба навор гирем. бовар кунед табиӣ бад шида дӯстон. хуб ман аз наворбардор хоҳиш мекунам ворид шаванд. як чизи дигар ки мо пеш аз ворид шудан мо ки аллакай ворид гардем барои мо лозим аст иҷозати шумо барои идомаи барнома. якун иқа санъаткоро негуфта натонистам чӣ немегӯем марамат гузаре камтар баям либосо камтар либосои кори да дӯстам. Ҷаҳонгир Зарипов бинандагон чӣ мефаҳмида бошанд мухлисо. хуб ман як чиро қайд кардани ҳастам ки Ҷаҳонгир Зарипов дар саҳна нест ва ин лаҳзае нест ки бояд пеши ягон нафар баромад кунад. ин табиӣ аст барои албатта мо инҷо замини амакам аст. мо тасмим гирифтем ки ҳамин амакаса дӯстон ҳамин рӯз камтар ёрдам тем ба он кас. хай кор мекунем як ирду атрофа тоза мекунем барои соли оянда боз. хай марҳамат шумо ҳам ёрдам метед мо дада. мо ҳам дар вақташ омадем. агар медонистам дар берун интизор мешудам. вале ин қадар интизор шудем аз шумо даракай нест. маҷбур шудем ки дарро бикӯбем. нақс кардед тарси чи ам дӯсти мо. бале ман номашон рустам номи рустамҷон аки рустам як дақиқа мумкин шуморо ҳайрон нашавед. ассалому алайкум. ман барои шумо муаррифӣ месозам ки мо аз шаҳри хуҷанд аз телевизиони танин барномаи як рӯзи якшаст. мо як барнома дорем ки баъзан маврид сарояндору ба ташвиш ва дар ҳайрат мегузорем. ва имрӯз сахт дар ҳайрат гузориш. дарак шуд як камера тайф кун бурма гуфтам чӣ гапа? ҳайрон нашавед. бародари мо огаҳ ҳастанд аз барнома ва имрӯз мо ба шумо халал не балки ёрдам мерасонем. бинандаҳои азизу арҷуманд қаҳрамони барномаи имрӯза яъне Ҷаҳонгир Зарипов аллакай бо рафти барномаи мо ошно ҳастанд ва барои идомаи барнома бошад розигӣ баён карданд ва мо имрӯз метавонем аз як рӯзи Ҷаҳонгир Зарипов маълумот диҳем. мо он нафарро як рӯзи кори бигзор чунин ам бошад. мо саволҳои зиёдро ҳоло пешниҳод намекунем зеро ки кор рафтаи зиёд аст. биёед аввал камтар ба шумо кӯмак мерасонем. хуб мешавад. пас аз он суҳбатро оғоз менамоем. тамошобинони азиз, ин навбат мо ба назди қаҳрамони барнома меравем ва таби ан ҳамон нафарро пурсон шудане ҳастем. аки Ҷаҳонгир хаста набоше. раҳмат маҳмудхон охир кор кардед шумо. мо ҳоло ҳамин ҷо ҳастем. мо меҳмон бисёр ғам наметиҳем баъд мефаҳмам шумо
و افضلاتون سفید من چرکی نشاد تشویش نکشید. من باوری دارم که پس از برنامه یک بویافزول تحفه میگردد از جهانگیر ظریفوف. عموما ما در یک حالتی واقعا هم انتظاری قرار داریم. این حالت رو حتی من هم انتظار نبودم و بیش گفته میتونم که شما هم انتظار نبودید. شما یک چند کس از من گریزونده ده و فکرم. خب شما که صنعتکار هستید میدونید یک فکری عجیب به سرم اومد. کار کرده روان یک ترانه دلانگیز، نمیدونم شاید وابستگی داشته باشد با کشت و کار، یگان سروده که وابستگی دارد به دهقانان، همین گونه سرودها باشد شاید؟ هست البته هست. ما سالهای پیش همراه عمکم بسیار می اومدیم اینجا، چون ما از کودکی مثال همینجا می اومدیم یاردم میدادیم. اینجا درخت سیب و چیزا بود. بعد عمکی من همین سروده زرفشانی بسیار میخوندند. من باغ دارم انگور خورم تو مویز، عاشق شده‌ام با دختری خوردی رئیس، زردالو شوم کاشکی برای بر سرم، دو دستکی نازکت رسد بر جیگرم. وای گفتم خیلی سرودخوانی میکردم سالهای پیش. همین چیز در خاطرات ما هست. البته دوره مکتب خانی بود. می اومدیم هم خیلی همین سرودم من از زبانی اون کس از یاد کردگی. دلی من از اون سبب در تپیش است که ما تو بگو در اینجا هستیم. شما کار ترسیدید؟ نه من راسیگه هر روز خیلی کارو نمیکنم. نه البته بعد از خوراک نصف روزی نقشه بسیار است. ما یک دو خوری داریم با دوستانمون. کارها ولی زیادن. امروز ما از سحر اینجا اومدیم. الکی من افتابم برآمد. فکر میکنم اینجا ایستادن کمتر خوفناک هم است. امروز روزی از اینجا میبرایم. نقشه ها بسیار هستن. اکنون در ماشین یک خودم رو من خشوع کرده به ترتیب میدارم باز میبینیم. یعنی فعالیت کاری که وابسته به صنعت است از اون جهانگیر ظریپوف امروز پس از خوراک نصف روزی آغاز می‌گردد. بله چون کاری صنعتکارا اصلا بعد از خوراک نصف روزی سر میشود. گویم وقتی شام بیام گویم سر میشود خطا نمیکنیم. тамошобинони азизу арҷуманд, ин навбат мо ҳамроҳи қаҳрамони барномаи имрӯза яъне ҷаҳонгир зарипов ба роҳ баромадем ва ман ӯҳдадор ҳастам то пурсон шавам ки мо айни замон ба куҷо рафта истодаем ва сабаб дар чӣ буд ки мо кори қаблӣ ро ба сомон нарасонидему ба роҳ баромадем. Сабаб дар чӣ буд? пеши бародари мо меравем Исмоил, мастер Исмаил, яъне репсарои тоҷик мастер Исмаил. мо ҳамроҳ боз як суруди дигар тайёр карда истодаем ки рӯзҳои наздик пешкаши мухлисон мегардонем. бинандаои азизу арҷуманд, муроҷиат карда гуфтане ҳастам ки айни замон мо дар утоқи кории репсарои шинохтаи тоҷик Исмоил Исмоилов қарор дорем. ман ба шумо салом арз менамоям истифода аз ин фурсати қулай. ассалому алайкум бинандагони азиз. ман албатта аз дидани чеҳраи хандони шумо бениҳоят фароҳманд ҳастам ва ман бешубҳа гуфта метавонам ки айнан анами лаҳзаҳоро бинандагони барномаи мо дер боз интизор буданд. раҳмат, ман хеле хурсанд ҳастам аз ин хабар. имрӯз мо тасмим гирифтем ки аз рӯзи додари шумо дӯсти шумо Ҷаҳонгир Зарипов тасмим гирифтем ки тариқи барномаи як рӯзи як шахс маълумот диҳем ва имрӯз мувофиқи нақша бо шумо вохӯрӣ доштан ва гуфтан рӯзҳои наздик боз як лоиҳаи нав аз ҷониби ҳардуи шумо пешкаши омма мегардад. бале ин 100% дуруст аст. якум эксперименти мо дар ин соҳа ин суруди ӯ намедона буд ки ба халқи Тоҷикистон хеле писанд омад ва мо бо ҳамдигар суҳбат карда бар як фикри омадем ки як суруди дигар тайёр мекунем барои халқи Тоҷикистон, барои мухлисони Ҷаҳонгир, ҳамчун барои мухлисони ман. гуфти гапо философияи ин суруд ҳам хеле чуқур ҳаст. номи суруд падар аст. чизе ки дар зиндагии ман шудаги буд, мисли ман дар солҳои бадбахтии Тоҷикистон ки солҳои 92-95 буданд, мисли ман гуфти гапо кӯдак буданд, ба он нафарон хеле писанд меёбад. ба бисёри онҳо дар ин суруд худро низ меёбанд. ва ин аллакай лоиҳаи дуюм сеюмини аст ки шумо айнан бо Ҷаҳонгир Зарипов ҳамкорӣ додед. шояд барои таблиғот кӯмак расонида истодед? на, якумаш барои он ки Ҷаҳонгир дӯсти наздики ман аст, Ҷаҳонгир бародар аст. мо хеле сол шуд бо ҳамдигар дӯст ҳастем, рафту омад дорем.
барои ҳамон ҳар дофе ки мо ягон суруде бо ҷаҳонгир мекунем ин бисёртар суруди бародарона мешавад ва ҳам истеъдоди ин нафар ба ман хеле писанд омадааст. мехостам дуири таронае ки соли гузашта аз ҷониби ҳардуи шумо пешкаши умма гардид ва метавон гуфт ба ислоҳ хит гардид дар ҷумҳурияи тоҷикистон ӯ намедонад ҳамин бале идеи анамин суруд аз ки аз ҷониби ки пайдо гардид як таронае ки метавон гуфт каме бошад ҳам духтаруҳоро тарафгир карда яъне ҳақиқат бале ҳақиқати зиндагӣ аст. рости гап ин сурудро ман як 5 сол пеш нависта будам вале дар ҷустуҷӯи он нафаре будам ки дар овозаш истеъдодаш дар идея дар философия ҳамин суруд дар омада метавонад. вақте ки ба ҷаҳонгир суханони ӯ намедонад ки нести ошиқ ин суханонро дода дар он вақте ки ҷаҳонгир ин сурудро сароид ба ман хеле писанд омад ва мо ин сурудро якҷоя кардем. идеяи суруд аз ман буд, идеяи клип аз ҷаҳонгир буд. 50-50 اونم بدونه کی نستی عاشق اونم بدونه کی داری عروس اونم بدونه کی مپرتایش اونم بدونه کی نستی عاشق اونم بدونه کی داری عروس اونم بدونه کی مپرتایش اونم بدونه نه нараз ту духтареро ки дӯст намедорӣ нараз бародарам ки ӯрам дил дорад ӯ дар интизори занги телефони ту намедона ки бисёр дорӣ ту ранги ӯ саҳар бедор мешава менависад смс ту кори хита карда мекоби роҳи грез мерезае чашмони сиё оби дида мешина тоқа дастакош бирида. пас аз баромадан аз утоқи кори исмоилов мо ҳамроҳи ҷаҳонгир зарипов бозам дар роҳ ҳастем ва ман бояд пурсон шавам ки айни замон ҳамроҳи эшон мо роҳ сӯи куҷо гирифта истодаем. дӯстам шумо ки беиҷозати ман омадед ногаҳон мо ҳозир бояд равем ба сартарошхона як муйсара ороиш диҳем. бинандаҳои азизу арҷуманд, пас аз орову торои чеҳраи қаҳрамони барномаи мо босам ба роҳ баромадем ва босам вазифатор ҳастам то пурсон шавам ки боз чӣ нақшаҳои дигар доранд ва айни замон мо боз куҷо рафтанӣ ҳастем. худи ҳозир мо ба хона меравем, либосҳои алиш мекунем. чанд лаҳза қабл ки мо ҳозир шудем ба утоқи кории исмоилов репсарои тоҷик, умуман ман як чиро пурсидани ҳастам ки имрӯзҳо шуморо баъзан нафарон ҳамчун репсаро медонанд, дар ҳоле ки шумо ҳанӯз ҳоло реп насароидед. умуман анамин гуна ҳолатҳо шуморо роҳ афтода месозад ё ин ки баръакс, дар ҳоле ки савол медиҳанд шумо репсаро нестед мабодо? не, роҳ афтода намешавам. ман мегӯям ман репсаро нестам. акун хай бисёриҳо ҳамун суруде ки ӯ намедона хондагӣ ҳастем аз ҳаваи дида хаёл мекунанд ман реп месароям. хуб қабул мекунам, чун ман дар ҳама жанр суруд мехонам. бобати сароидани сурудҳо ки ҳарф зада истодем чанде қабл ман айнан чандин таронаҳои шуморо аз сомонаи
ютуб тамошо кардам ва медонед шояд барои ман чунин аён гарда бошад ки овози шуморо ман монанд кардам ба овозхони тоҷик ҷонибек муродов. аз ман қаблам арамӣ суханро ягон нафар гуфта буданд? намедонам, не нагуфтану хай, чун ман акай ҷонибекро ҳамчун устоди худ гӯем қабул кардаги ҳастам. бисёри чизҳоро аз он кас омӯхтагиам ҳастам, ба шарти ғоибонаам гӯем, чун он кас бисёр дар сафарҳо ҳастанд. ман дар бисёр тӯю маъракаҳо сурудои он касро мехонам, замзама мекунам. шояд аз ҳамин сабаб бошад дар мактаб таҳсил мекардем, аллакай он кас шишта бошум ки дарои падару мехондан ё омадӣ омадӣ нигорам сар ба қадамот гузорам омадӣ омадӣ баҳорам. ман ҳамчун аз нигоҳи як шунавандаи оддӣ гуфта истодам. ман агар ба хатогӣ роҳ дода истода бошам ё фикри ман нодуруст бошад, ман албатта маъзарат металбам. ман танҳо фикри шахсии хешро баён кардам. вақте ман ҳамин суруди азизами он касро мехонам, ҳамин тавр хаёлам мекунанд. زیبایی خفته حتی بخوابت بلبها خنده شکفته نخواب عزیزم کشاد و چشمات کی دارم حرفی نگفته میگویم دانی من عاشقی تو فقط تو رفیق جانی در زندگانی خواهی نخواهی تو باید با من بمانی. وقتی که گپ درباره جهانگیر ظریپов میرود، جهانگیر فرزندی استاد خرسندمراد ظریپов وقت‌های اخیر با سرودهای نو، با کلیپ‌های نو شنوندگان رو، تماشاچیان رو дар ҳақиқатан диққати онҳоро ҷалб намуд, ки чунки сурудҳои хеле дилнишин эҷод карда истодааст ва худи манам маъқул аст сурудҳояш ва ман дар оянда ба ҷаҳонгир бурбориҳо ва боз ҳам кӯшишу ғайратҳои зиёд дар ҷодаи санъат хоҳонам ва фикр мекунам, ки ҷаҳонгир ин роҳро аз удааш мебарояд. бинандагони азизу арҷманд, мо фараҳманд аз он ҳастем ки шумо ҳанӯзам бо мо ҳастед ва ҳанӯзам барномаи моро ҳамроҳӣ намуда истодед. хуб, пас аз иваз намудани либос қаҳрамони барномаи мо бозам баромадан аз хона ва мо ҳамроҳашон бозам дар роҳ ҳастем ва ба гуфти Jahongir Zaripov айни замон мо барои тамошо ё гӯем аз назар гузаронидани клипи наве ки сабт гардида рафта истодем. ростига ба ин сурудро мо соли 2018 сабт кардем. оҳанг ва шеър, яъне қалами Фирӯз Сулаймонӣ, як композитори ҷавон. сабти клипро акай Акрам Муъминов дастгирӣ кардан бо ҳамроҳи ҳамкас. мо ҳамаи клипҳомо як қариб сабт мекунем. аранжировкаи Ҷовид Рӯзиев. насиб дар нақша дорем ки охирои октябр ба пешкаши ҳамаи мухлисон гардонем ва албатта ки пешкаши мухлисони телевизиони танинам гардонем. албатта.
ман ба шумо муваффақият металабам ва умедвор ҳастам ки ана ҳамин таронае ки рӯзҳои наздик бо клипаш пешкаши омма мегардад метавонад бозам мусоида намояд барои пешрафт ва рушди санъати волои шумо. ташаккури зиёд умедворам ки ҳаминтар мешавад, чун мо бисёр заҳмат кашидем, клипро дар дараи варзоб сабт кардем. Як ҷое буд ки ин хона дар як баландии кӯҳ буд. Инҷо гӯем чандин сол ҳеҷ ки зиндагиам кардагӣ несту, танҳо сохтагӣ ҳастанд. мо рости гап хело азоб каштем ки клип дар ҳамин ҷо сабт шавад, чун режиссёри клипи мо бисёр якрав аст. Дар ин ҷо бисёр корҳои шудагӣ ҳастанд ки дар саломатии ман зарар ҳам доранд. Гӯем хато намекунем. Дар соати 11:30 шаб ман гӯем як ним соат зиёдтар дохили ҳавзи оби ки хунук дар дараи варзоб дар ҳамон ҷо қапитагӣ ҳастанд. ҷаҳонгир, мебинам вақтҳои охир инқадар дар талоши муваффақият ҳастед. Дуристан мехостам ки имрӯзҳо бештар ба иҷодиёти кадом ҳамкасбонатон ҳавас мекунед? Ман бештар сурудои акай Шаҳрома гӯш мекунам. Шаҳроми Абубакр, аз акай Ҷонибек Муродов гӯем, аз Суруш Холов, мисол аз акай Садриддин, аз акай Баҳром. Ино ҳамашон аллакай гӯем устодои санъат барои мо ҷавонон ҳастанд. Гӯем ҳам хато намекунем. Барои ва ё чӣ хеле ки устод Ҷурабек Муродов, падари ман, мисол бо дигар устодои санъат ки ҳастанд ва ё устоданд, барои мо аллакай инҳо устоданд. аз ҳамин сабаб ман ҳама инҳоро дӯст медорам, ҳамаашонро сурудояшонро гӯш мекунам. ҳама вақт ҳаракат мекунем ки сурудои мо ҳам низ дар як сатҳи олӣ бошад. бозам дилам гирифте, герьям ихтиёри нист, охе ҷуз герье ману коре нист. یه عمر از محبت بی نصیبم ای خدا، من غریبم ای خدا، آخه جز گریه منو کاره نیست. اگه عشقم اینه، اگه زندگی اینه، نمیخوام چشمم دنیا رو ببینه. اگه عشقم اینه، اگه زندگی اینه، نمیخوام چشمم دنیا رو ببینه. رویونی هر یک نوار رو عکس ها هر نفر امکانی جای دادن فکری خود رو دارد، خاصتا سامانه یوتیوب که اینقدر شهرتش جهانی گردیده است. خب من چندین نوارهای شما رو، کلیپ‌های شما رو از سامانه یوتیوب هم از نظر گذروندم. اونجا دیدم که چندین نفر فکر و اندیشه‌های خود رو جای دادن. این رو البته مخابات یعنی کامنتاری میگن. دیدم چند نفر فکرهای خوب و حتی چند نفر برعکس سخنهای قبیح و حتی دشنام هم دادن. اینقدر دوتوز، اینقدر وقت میگذرونید، اینقدر مبلغ صرف میکنید بر ضمن همه این، بعضا نفران پیدا میشوند که حتی دشنام هم میدن. این گونه حالتها شما رو افتاده نمیسازد؟ من میبینم گپی اوای راست است یا نه، همون اساس دارد، اساس دارد یا نه، لیکن بسیارش اساس ندارد. شکرانه خدا که نظر از یخیل از دیگر صنعتکارا دیده باز از من کمتر است. خیلی کم است که آدمایی که گپ‌های قبیح میزنند. من میدونم که اونها اون نفرانی هستند که اگر من اهمیتی هم صنعت هم پیش نمیرود با گفته ویها کنم، اگر برای همین فقط به پیش رفتن در کار است.
بسیار وقت با همراه جهانگیر با تلفنی ما تاب همدیگر رو بریده میکنیم. بسیار هم شوخ است، ما رو خرسند میکند، ما او رو خرسند میکنم و فکر میکنم که همین نفرانی که همین در همین تاجیکستان ما هستن، مردانی که همین مثل جهانگیر میبودن، شوخ میبودن، بسیار هم تاب دل همه ما شاد میگردید. صنعتی خوب دارد و جهانگیر جان دودرک عزیزم، تمنیات من همین است که در همین جاده صنعت قله‌های بلند را فتح نماید. پس از خریداری намудани якчанд маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва инчунин пас аз истеъмол намудани хӯроки шом, мо ҳамроҳи қаҳрамони барномаи имрӯза боз ҳам дар роҳ ҳастем ва ман балангӯякро сӯи қаҳрамони барнома равона месозам то бигӯяд ки айни замон мо роҳ сӯи куҷо гирифта истодаем. айни ҳол мо ҳамин харидои кадагия ба хона бурда мерасонем. шумо монда шудеда ба фикрам ё не дӯст? на он қадар. агар шумо низ пай бурда бошед, мо дар рафти барнома ё дар давоми анҳамин рӯзе ки бо шумо будем чандин саволҳоро пешкаши шумо гардонем ва доири якчи ҳарф назадем ки набошад доири орзуҳои Ҷаҳонгир Зарипов ки дар дил чӣ орзуҳо дорад, кадом нақшаҳо, кадом орзуҳо бошанд ки ҳанӯзам ҷомаи амал напӯшидаанд. сабти видеоклипҳо, сабти сурудҳои боз ҳам нав ба нав, ана боз сурудҳоро берун аз давлатамон мехоҳам сабт кунам боз, чун аллакай мо бо давлати дӯсту ҳамсоямон Ӯзбекистон ҳамкорӣ кардем, бо дӯстонамон аз Эрон ҳамкорӣ кардем. хушбахтии ман ҳамин аст ки ман ҳамин роҳи интихоб кардагиам то охира давом диҳам ва дар ҳамин роҳ муваффақ шавам. чун санъаткоре агар гӯяд тамом ман аллакай муваффақ шудам, он аз ҳамон рӯз аллакай боитиро сар мекунад, чун ин санъат як сарҳад надорад, албатта як гӯем баҳри бесоҳил аст. аз суханронии шумо аён мегардад ки дӯстдорӣ нисбати санъат дар дили шумо хеле ва хеле зиёд аст. вале маро як чиз дар ҳайрат мегузорад ки чаро дар аввал шумо анамин роҳро интихоб накардед. зеро то ҷои ман иттилоъ дорам пас аз фарҷоми мактаби миёна шумо дигар донишгоҳро интихоб намудед, донишгоҳи санъат неву. дар кӯдакӣ ки каме маро маҷбур мекардан, аз ҳамин сабаб ман каме дилшикаста будам. дар кӯдакӣ айёми бозӣ буд, айёми хурсандӣ, берун даводав бозӣ ҳамин чизо буд. аз ҳамин сабаб ман бисёртар ҳаракат мекардам ки ман сурудхониро ёд гираму. чӣ хеле мегӯянд фарзанди ҳунар бош, на фарзанди падар, фарзанди ҳунар зинда кунад номи падар. падар ҳамин чизоро дар назар гирифта ҳаракат мекарданд ки мо фарзанди ҳунар бошем. ин санъат ранги ишқи ногаҳонӣ аст дӯстам, яке пайдо мешавад дар дил тамом. давраи ҷавонии ҷаҳонгир бисёр шух буд, бисёр бачаи шух буд. ман вақте ки ҳамроҳам гирифта ба маъракаҳо мебурдам, аз ин тарафи ресторан ба он тарафи ресторан медавид, ё ки ягон маъракаҳои давраҳо танзим набуд, давраи чигам маъракаҳо бисёрҳам бадвоҳима буд. баъди маъракаҳо 1000-2000 одам ба ҷо мекарданд. баъд ҳамроҳам мерафт, манам дада ман қиссон мерам мегуфт. мерафт, баъд якта вай буд, акарданроз доштем, номаш Низом буд. баъд вай бечора ба ҷои акардан қифоини авора буд. ман фикр кардам ки оянда як консерватора дохил мешавад ё ки дар донишгоҳи фарҳанг ва санъати ба номи устод мирзои сунода дохил мешавад. баъд мактаба хат кард, мактаби миёна. вақте ки гуфтам ки чикор мекунем, консерватора мерем ми? гуфт ки дада, гуфт ман ҳуқуқшинос мешавам. баъд дар донишгоҳи славянии тоҷикӣ дохил шуд. якшаб ман бевақтар омадам ки гитара биростод сурудхонӣ. баъд модараш гуфт ки писаратон вашта ҳофиз шудани дилак. ман гуфтам чӣ хеле ин гуфта буд ки ман ҳуқуқшинос мешавам. аз мо фақат дуо. ташаккури бепоён мегӯям устоди азизу олиқадр, чун шуморо дар бари худ дорам, ман бисёрам хоҳиш мекардам ва аз шумо илтимос ҳам мекардам ки
каме бошад ҳам аз овози форами ҳардуи шумо баҳраманд гардем ва анамо таронаи ки соли рамон аз ҷониби ҳардуи шумо пешкаши омма гардид бо номи шаби маҳтоб бешубҳа гуфта метавонам ки тавонист шунавандагони доимии худро пайдо намояд. дӯстон агар зид набошед ана ҳамон сурудро аз ҷониби ҳардуи шумо гӯш кунед. شبی مهتاب دریا مست من هم مستی سرشارم نمیدانم چی میخواهم نمیدانم چی غم دارم سرم میچرخد از مستی دلم میلرزد از سستی گهی از خویش بیزارم گهی چون چرخ پرکارم گهی از خویش بیزارم گهی چون چرخ پرکارم دریا راز میگویم به صد آواز میگویم نمی نالد زی احوالم نمی بالد زی اشارم به دریا راز میگویم به صد آواز میگویم نمی نالد زی احوالم نمی بالد زی اشعارم نمی نالد زی احوالم نمی بالد زی اشعارم ман ба ҳардуи шумо ташаккури бепоён мегӯям барои таҳияи айнан ана ҳамин суруди дилангез ки метавон гуфт дили инсонро ба зиндагӣ боз ҳам гармтару нармтар мегардонад ва ман умедвор ҳастам ки аз ҷониби ҳардуи шумо боз ҳам минбаъд чунин таронаҳои дилангезу дилошӯб пешкаши омма мегардад то тавониста бошад ба қалбҳои ҳар яки онҳо мадад гардад. ҷаҳонгирҷон, ман фикр мекунам шумо дигар нақшае надоред ки боз ҳам дар пеш бошад. не умедворам ки дигар ин хел сафарҳои ногаҳонӣ намекунед. албатта ки ман то ҳол ҳайрон ҳастам ки мо дар сомонаҳои интернетӣ суҳбат мекардем, шумо ақаллан як даҳам ба мо нагуфтед ки хай мо меҳмон мешавем душанбе ба ҳамқа мегуфтед, мо аллакай мефаҳмидем бо як ҳар ҷо намерафтем. хайрат оли имрӯз бисёр ҷо нарафтем, аз қафамон напоидеду сари вақт омадед. ба хайр ҳамина шо. хай марҳамат, хона калон меҳмон шавед. ҳазор раҳмат. ташаккури бепоён. ростӣ ман ҳам мехоҳам бигӯям ба сарояндагон ё гӯем онҳоро огаҳ созам, вале роҳу равиши барномаи мо маро маҷбур месозад ба онҳо чизе нагӯям. ба фикрам чанд кас хонавайрон шудагиан аз роҳу равиши барномаи шумо. албатта кӯшиш мекунем ки хонаи онҳо вайрон нагардад, балки ободӣ мехоҳам. бале мефаҳмам. ташаккури бепоён. ман аввалан мехостам таманниёти ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Хурсандмурод Зариповро гирифта бошем барои ононе ки таи ин соатҳо барномаи моро ҳамроҳӣ карданд. шояд дар рафти барномаи мо камбудиву нуқсонро пай бурданд. мо аз ҳар кадоми онҳо мазарат металбем ва минбаъд боз ҳам кӯшиш мекунем ки ана ҳамин камбудиву нуқсонҳоро рӯйпӯш гардонида бошем. устоди азизи олиқадр, таманниёти неки шумо. аввалан ман ташаккури зиёд мегӯям. ман хело миннат дорам ки шумо аз шаҳри хуҷанд ба душанбе пойтахти азизи тоҷикистони азизи мо омедед то шумо барои ногаҳон ногуфта барои сабт кардани ин барнома ва ба тамоми кормандони телевизиони танин хело сипосгузорам. саломи моро расонед ба ҳамаи мардуми хуҷанд, ба тамоми бинандагону тамошобинони телевизиони танин ман сиҳат саломатӣ аввал мехоҳам. агар имрӯз як лаҳзаам аз замин барнома як кайфият бурда бошанд, агар ин сари мо ба осмон мерасад. таманниёти ман ба кулли мардуми Тоҷикистони азиз, хо дар дохили кишвар ҳастанд, хо берун аз кишвар моро бо сомонаҳои интернетӣ мебинанд,
ҳамин аст ки бигзор дар ҷое бошанд набошанд саломат бошанд хушбахт бошанд тансият бошанд ана бо ҳамроҳи шумо бошанд бо ҳамроҳи мо бошанд барномаҳо зиёд шаванд ин аз хуҷанд на ҳар кас ба душанбе пойданӣ меояд ташаккури бепон. ман умедвор ҳастам ки шумо дар фаъолияти хеш дар мадди аввал мегузоред он насиҳатҳое ки устод ҳар рӯзу ҳар даму ҳар лаҳза ба суроғаи шумо равона месозанд. на танҳо ба устоди азизу олиқадри мо хурсанд мурод зарипов, на танҳо ба ҷаҳонгир, дар умум ба оилаҳои зарипово хушнудӣ, хушбахтӣ, тансиятӣ, якдигарфаҳмӣ ва якдигардӯстдориро орзу мекунам. бигзор ана ҳамин чизҳое ки ман нобар кардам бигзор айнан дар анамин хонадон ҳамеша ҳукмрон бошад. мо умедвор ҳастем ки бо анамин чеҳраҳои нуронӣ дар дигар барномаҳо боз ҳам рӯбаро мегардем ва боз ҳам паҳлӯҳои дигари ҳаёти ана ҳамин нафаронро боз ҳам инъикос менамоем тариқи барномаҳои фарҳангиву фароғатии телевизиони танин. боқӣ ба ҳамаи шумо тансиятӣ мехоҳем, хонободӣ мехоҳем. ман бори дигар изҳори сипос ба менамоям барои ибрози розигӣ барои идомаи барнома ба ҷаҳонгирҷони азиз.